сентябро да туй дорем, медонам да туй чизе даст моомад хизмат мекунем. Ягон ташама хафа кардани нестам. Ростига батла дидам як раундиша борма ҷамъ кардестам. Бо як ҷои нав мекучем. Як ҷои наве ки салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP ҷавлон, ба тамоми тоҷикзабонҳои рӯи олам. Инак иди қурбон муборак. саҳари рӯз кате биромадем намоз пеши масҷид. biz namozа мехонем иншоалло. баъд аз намоз баъд хона ба хона мегардем, дуо фотиҳа мекунем. хай саломат бошина. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. همجا خونه هم سینفو دو فوتیا خونی اومدم. نده تا بوزبالا برامدگیان هم سینفو من شیر خد شورت یا سلام علیک میکنیم. بوبوی شیرالی سوزی ایدو مبارک. Дом бурак шава. UGP подписчикош да салом намеки. Ҳамаш да салом. бобои шурат шумо нағзми. Иди нав муборак. Эраҷ шуди. Мина ҳамсинфо карочи ҷамъ шудем. далчи пагония нами мошинча да мепаремузе. мерем. далчи бародаро тамошо кунем аништага. оиди батли райдери йоген ростига ба ё тараф бачаҳо занг задестиян. ака фикри хита бугу бо ҳамо обсужденita сар ки обсуждени дига бародаро намеша барои он ки мо хостем ҳами додароя камбудиёшона гав занем ки ё пешравӣ кунанд бо хатогиёшона фаҳмида пеш раван, не ки моро нафаҳмиданд. мо бо мегӯем ки ягон тайёда душман нестем, ягон тайёрам намехоҳем мақсад хафа кунем. барои ҳамун ягон касама хафа кардани нестам. ростига батла дидам як раундиша ҳар як таи ӯ да стилои худшон ба хӯат буданд. ростига ман ягон чӣ намегӯм ҷа кадомиш бридагиай уҷа довар буд, се довар буд, доваро фикри худшона гав задагиян. лек як хатогиай бародаро ай ӯ тараф бачаҳо шикоят доранд. хоҳен ма амора гуфтагием вали насиб видео мекунанд, ма отдельно да каналу мебурорум. ҳамо мегӯянд ки ҳамин миллатпарастигӣ кай бас меша, кай тоҷике мегем, ҳамамон кулобием мега, ваҳдатием мега ё ёвонием мега. ҳамеора ака илтимос гуфтан як видео ки ҳами бас шава, ма ягон чӣ намегӯм. ма гапи ҳам бачаҳора шумо да передават кардестам. бародаро илтимос тоҷикам бигӯен. ҳами шартай ита қабила ба қабилатона ҷанг андозем, пешравӣ кунен, ҳамкорӣ кунен, як даст шавен, а як гиребон сар бурорен. ҳами батл матл ма 100% оли ҳами гапҳои мара бачаҳо да ёдтон бигирен. як 5-6 сол пас, як 10 сол пас ба як синни соле мерасен, хитона тамошо мекунен, реально изо мекашен ҳами корои кардагитон. и рақами якгӯӣ, и девонагӣ да батл ма зуру, ма гарения, ма итаим, ма утарим. ма ҳами чизора гузашта дидагим бачаҳо. як айпас як бизнес шавен, айпас як сумкоркунӣ шавен, айпас як пешравии ҳаёттон шавен. оянда ман медонам бисёри оиладор мешӣ, соҳиби як кор шавен. а бача то кай ҳами мегарди батл карда. мара бигӯед, мара аҳамият натие бачаҳо да комментариҳо ҳархе гапҳо нанависем. ман худо ба шукр дар зиндагӣ касбу кор, ҳунар, ҳамаи чиз ай худ кардам. худо ба шукр да 2-3 ҷо кор мекунам. и ютуб барои ма чӣ хе бигӯм, як ҳаваса, як кайфияти корай. дар кор шава ҳамин ютуб канал ма моли ягон кас да нарх мекунем, мефурӯшем, бо ягон тематикаи дига мешава, айпаси ҳамун кор мерем. но данни момент ма да ҳамин кор маъқулай. барои ҳамин саломат бошем. тарафи учқул даем ҳамҷа шералӣ ҳамсинфмона хешта орош бобо бибиёш
арӯи гузаштагон дуо фотиҳа кардем. ҳозир бо мебурем, бо хона ба хона мегардем, дуо фотиҳа мекунем. бародаро ҳама каса идока муборак. ба арӯи гузаштагон дуо фотиҳа кунем. ҳама каса сарбаланд бошем. Эраҷ ягон гуфтаниё надорӣ? Ҳама муъмини мусулмона идока кунем. Алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Бобои Шералӣ мо полный бак заправит кардеста Эраҷ. ҳозир мерем як дуо фотиҳаи дига мекунем. ба хонаи Шералишон мерем. чизе дошта бошанд Эраҷ. ҳам давраи мактаб буриб. Мамора ба ёдам меорем. Дастархона бор мекунем. Кисора пур мекунем. иш барои бибим, иш барои холам. Оҳ ҷиянам да конфет. Девонаи чияи? ира бихники ова би чи оварда бача. Ай болои шӯрбо мезани, Давна мезани. ҷигарат мереза. Шава братишка, зодрӯзат муборак. Имрӯз 22 числа и видео насиб карда бошад пагоҳ мебурад 23. чӣ нияте дошта бошӣ, ҳамаш ҷомаи амал пуша. ҳаракат ки обрӯи аҳли оилата бардорӣ, ҳеҷ вақт нафурӯрӣ братишка. барои мо ҳаракат ки пацани правилни бош. И ютуб, и видео, канал, панал, ҳамаи хайҳо медонам техникаи зиразамонаи реальни бабкиаи гуфти гапо. нома мехоҳам ки ту пацани правилни шавӣ дар ҳаёт. ҳама чиза фаҳмӣ, ҳама чиза бидонӣ ва ҳеҷ вақт фреб нахӯрӣ. 100 000 каналта муборак, 100 тара зади братишка. И осон нестай, ҳамнавозад нахтам зади. Як сағиро шумо охи дар Тоҷикистон несте, дар он тарафе, дар ин тараф реал намада қиндай. хитон аю тараф тамошо дорем. хай мақсади асосии ма братишка ҳама вақт сарбаланд бош, ҳама вақт хушбахт бош. сентябро дар туй дорем, медонам дар туй чизе ай даст моомад хизмат мекунем. боши братишка. 93 91 тенҷ бидиана Эраҷ. хонагаш 25 та боша. 45 капит кунем братан, 20 таи дига капит кунем. 45 тай мега хонагаш. 35. хай иншоллоҳ соҳиби як кашидем, соҳиби душам мешем насиб. ҷамъ мекунем ягон чи мегирем. нами аввалонча кияча чия бардорам. дальше куда? хонаи Шералӣ. о бале. дальше тустовка дар хонаи Шералишон. хуб, территория 82 даем. ай хонаи Шералишон бромадем. на озянаку дальше гиҷо хонаи бобои Шӯҳрат. Бачам беестазимоми. барои ҳамин бародаро кадоме ки мақсади гапи мара фаҳмид, кадоме дар ҳаёт ҳамин чизҳоро дидагиай, мара бояд туғри фаҳма. барои ҳамин иншоаллоҳ ҷои нав ки кучидем, як наваселия меша, як хирсандӣ мешава, як видеонаворчаи беҳтарин бо мекунем. кадоме дар душанбе подписчик мо боша, во мехӯрем, ягон ҷо сайр гашт мекунем, ягон ҷо ташкилича мекунем, мешинем мехӯрем. хуб бародаро, ай шумо фақат ҳамин подписатся, ҳамун колокольчика ҷиқидан, видеоро поделиться кардан ва як комментария хуб мондан ки бо кори мо гуфти гапо ришташ канда нашаву дарозтар шава. барои ҳамин саломат бошед.